дар шаҳри Хуҷанд маркази таълимии Латофат ба фаъолият оғоз кард. Ин марказ аз рӯи 6 курси омӯзишии наврасону ҷавононро ба таълим фаро мегирад. Субҳи имрӯз санаи 4 ноябр дар вазъияти тантанавӣ бо иштироки роҳбарият ва муассиси он маркази таълимӣ расман ифтитоҳ гардид. Дар ин марказ хоҳишмандони аз синни 12 сола боло ба забономӯзӣ ҷалб карда мешаванд. яъне сокинони хонашину бекор низ имкон доранд ки ба ин маркази таълимӣ омада забон омӯзанд ё ин ки курсҳои кӯтоҳмуддати пазандагӣ дӯзандагиро аз худ намуда соҳиби сертификат шаванд. Маркази таълимии Латофат ба шахсоне ки синни аз 12 сола боло ва ба шахсоне ки дар хориҷа ё русия хондан ё кор кардан мақсад доранд, курсҳои забонхои русӣ, англисӣ ва олмонӣ ташкил карда шуданд. ба ғайр аз вай курсҳои кӯтоҳмуддати пазандагӣ ва дӯзандагӣ, компютерӣ ҳамчунин ташкил шуданд. Директори маркази таълимии Латофат Фирӯза Ҳусейнова мегӯяд, дар марказ ба хоҳишмандон забонҳои русӣ, англисӣ, олмонӣ ва курсҳои кӯтоҳмуддати компютерӣ омӯзонида мешавад. Вай таъкид кард, ки маркази таълимӣ аз дигар марказҳои забономӯзии ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба куллӣ фарқ мекунад. Дар ин ҷо омӯзгорону мутахассисони соҳибтаҷриба бо истифода аз таҷҳизоти муосири таълимӣ ба хонандагон дарс медиҳанд. ҳамчунин марказ ба шахсоне ки аз Оилаҳои Камбизоат ва ятим ҳастанд имкон медиҳад, ки Ройгон таҳсил карда соҳиби сертификат шаванд. ин иқдом бо мақсади ҷалби кӯдакони аз Оилаҳои Камбизоат ба таҳсил ва рӯҳбаландии онҳо аз ҷониби масъулини маркази таълимӣ рӯи даст гирифта шудааст. Нисбат ба дигар марказҳо, маркази Латофат бо нархҳои дастрас курсҳои пешниҳод менамоянд ва синфхонаҳои маркази таълимӣ бо таҷҳизотҳои замону муосир муҷаҳҳаз карда шуданд ва муаллимои омӯзгороне ки таҷрибаи калон доранд ҳамин забонҳою пазандагӣ, дӯзандагӣ дарс медиҳанд. Бо методҳои коммуникативӣ дарсҳошон шавқовар мегузарад. Барои ҳамин марҳамат ба маркази таълимии Латофат. маркази таълимии Латофат воқеъ дар микроноҳии 12 шаҳри Хуҷанд бо иқдоми соҳибкории ватанӣ Гулнора Бойпочоева ба истифода дода шуд. дар марказ барои донишу ҳунаромӯзии толибилмон тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. курсҳои омӯзишии русиву, англисӣ ва олмониро омӯзгорон бо истифода аз аёният ва методи нави таълим ба хоҳишмандон меомӯзонанд. дар ҳар як синфхона барои 10-15 нафар хонанда шароит фароҳам оварда шудааст. дар маркази таълимии Латофат барои омӯзиши курси пазандагиву дӯзандагӣ низ шароити зарурӣ мавҷуд аст. синфхонаҳои ҳунаромӯзӣ бо мошинаҳои дарсдӯзии замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. барои занону духтарон тарзи дурустӣ буридани матову дӯхтани куртаҳои миллӣ ва аврупоӣ омӯзонида мешавад. дар як кунҷи дигари синфхона духтарон курси кӯтоҳмуддати пазандагиро аз худ мекунанд. ба онҳо тарзи омода намудани хӯришу хӯрокҳои миллӣ ва пухтани шириниҳо омӯзонида мешавад. бино ба иттилои масъулини ин маркази таълимӣ, мақсад ҷалби занону духтарони хонашин ба ҳунаромӯзӣ ва фарогирии наврасони бо истеъдод ба забономӯзӣ маҳсуб мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.